Дуюм саволи ман шумо ба: ҳамаотон медонед, ки ҳар сол аз ҳисоби мигратсия чанд пул мебиёд Тоҷикистон ба? Кадомотон медонед? Интернета кушода бинед. Ман ҳамин прямо сейчас кушода, Гугла кушед, прямо кушода бинед. Чанқа? Аз 2 миллиард зоед. Соли 2014 4,5 миллиард буд. Таги 2 миллиард, 3,5 миллиард ҳар сол пул мебиёд аз мигратсия. А чиба мо ҳамин пула инвеститсия ба табдил додан наметонем? Чиба? Чиба? Чиба ки халқи мо фаҳмиши ҳамина надорад. Халқи мо ҳамин ба фаҳмишаш ба нест. Мо мерем, аз дигаро қарз гирифтанем. Чиба? Чиба ки ҳамин пула инвеститсия табдил додан халқа ёд додана мо дар кор. Ина шумо бояд ки кунед, ману шумо бояд кунем. Шумо интизор нашед, ки ин корро бояд ҳукумат кунад. Як хатои асосии мардуми мо чӣ будааст? Ман акун як сол таги аз марти соли гузашта дар Тоҷикистон ҳастам, мегардам, гӯш карда, гӯш карда, як хатои асосии халқи мо ҳамин, ки ҳар кас худаша шаҳрванд ҳис намекунад, ҳар кас худаша ҷавобгари миллат ҳис намекунад. Гумон мекунад, ки ина бояд давлат кунад. Ҳамин ҷиба агар ки борон борад, шумо тар мешед. Ҳамин ҷиба агар ки, мисол, давлат камбағал шад, света мекушад, шумо азоб мекашед. Дуруст ё не? Ин майнаи сари мардуми мо ба сахт чуқур ҷо шудааст, ки ин кори ман нест. Медонед, мана як чандта одамо даже омада гуфтанд: «Ту ин корро ба чаққа нашав». Чиба гумага? Мегӯяд, ки ин кор кори ту неку, ина всё равно ту кардан наметоӣ. Ман гуфтам: «Ина ман як кас кардан наметавам. Қабати ман ба ки бо як кас шуд, бо қабати ман ба бо як кас дига ки шуд, бо якти дигаш ки шуд, бо якти дигаш ки шуд, бо якти дигаш ки шуд, 3 сол пас миллион мешавад. Баъд анамино мо як касе ин кора мекунем». Мо бояд ки иқтисодатамо бо як ҳиссагузорӣ кунем. Ин фикр аз сари мардум дур кунед. Он мардум гумонаш ба ки, раҳмати калон, гумонаш ба ки как будто ҳамчун шаҳрванд ман бояд ки ягон чи ба ҷавобгар неям, как будто ина бояд ки ким киё кунад. Не, японсо намекунад, точно. Хитоиҳо мурад ки намекунад, мебо фақат тилло канда мебарад, дигар ягон кор намекунад. Ё гапам хато? Дар муддати ҳамин 20 сол дидед, ки ягон хитой ягон мактаб сохт дар Тоҷикистон? Дидед, ки ягон больница сохт? Ва ё мурад ки ин кора намекунад. Чиба? Чиба ки ин чизҳо шумо доно мекунад. Шумо ки доно шудед, аввал пул намегиред. Барои ҳама қадар ману шумо бояд ки фикр кунем, ки чӣ хеле карда халқама ёд тиҳем, ки тамоми 100 долларее, ки анамо марди кор рой мекунад, ақаллан 10 доллари ҳава инвеститсия табдил додан дар кор. Ин вазифаи соҳибкоро аст. Ҳозир ҳамон пул омад, мебиёд давлати мо ба, обратно бурумада мебуравад. А ҳисоби чӣ? А ҳисобе ки 90%, 80%, баъзе соҳаҳо ба 100% маҳсулот аз берун мебиёд, обратно бурумада мебуравад. Ин кора то ману шумо нафаҳмем, дигаргунӣ кардан намешавад. Барои ҳама қадар, агар ки шумо дарсҳои мана гӯш мекунед, шумо фикр карда бурумадан гиред. Ҳаракат кунед, ки ҳамон бизнесҳое, ки истеҳсолоташа дар ин ҷо мондан метавонед, ҳамона монед. Кадом истеҳсолота инҷо мондан выгодный? Ҳамон истеҳсолоте, ки 60%, 70% маҳсулоти хомаш аммо бурояд, сырьё ша худомо бошад. Агар сырьё ша худомо набошад, вай истеҳсолота ҳамон Хитой харед, арзун мефурод, чем инҷибе кардан. Дуюм, ҳамон истеҳсолоте, ки логистика ба расходи асосишай, то есть ҳаҷмаш ки калонай, логистика ба беҳад расходаш бисёрай, ҳамон истеҳсолота ҳамин ҷиба монед хубай. Чиба ки расходи роҳаш вай нархаша хеле мезанад. Сеюм, ҳамон истеҳсолотое, ки дар дигар ҷо а ҳисоби музди кору дигар чӣ шумо ба себестоимость аш арзон мефурод, инҷибе кардан, ҳамона кунен мешад. Якта шогирди ман як дута маҳсулота омӯхта бурумада, мана мегӯд, ки устоз, чем Турция ба кардан ё ки Хитой ба кардан, инҷи ба кунамага, ҳамон объём и кора як моҳ ба таги 100 000 доллар арзонтар мефурод. Ман гуфтам: «Тез рафт Тоҷикистон бакун». Ки мана фаҳмид? То есть а ҳисобе мана ҳамин хел чизҳо шумо меёбед, анамон разница, ҳамон бажни байни ҳамин чизҳо ба ҳамон статьи расходу вай ба меёбад. Ҳамин чиза омӯхта бурояд, ҳамин чиза фаҳмед. Ин беҳад шумо ба ёрдам мекунад. Ман орзу мекунам, ки ҳазорта, 10 000-та, 100 000-та корхонаҳо шавад инҷиба. Барое ки ин корхона шавад, чӣ кор кардана мо дар кор? Ҳама мо ҳамин фикр ба будана мо дар кор. Ина гуфтан мегиред, фикраша кардан мегиред, аста аста саратон ба як идеяи хуб пайдо мешавад. Аз 10 кас ё 20 кас, 100 кас як кас мекунад, бо ду кас мекунад, бо се кас мекунад. Мана мисол, кадомотон аз рӯзе ки дарсҳои ман ба вохӯрда, дарсҳои мана гӯш карданед ё ки ягон китоба хонде ё дарс, як беҳбудӣ ҳаётатон ба пайдо шуд, камакакам бошад, як беҳбудӣ шуд, дигаргунӣ шуд? Баландтар дастотон бошад, дишта истед. Камакакам ки бошад, як беҳбудӣ шудагиай. Почти все дида истоде. Барои чӣ? Барое ки дар ҳақиқат ҳамон кор мекунад, это работает. Мо ҳамина бояд ки просто акун зиёд кунем. Агар ки шумо 1 доллара кор кардана ёд гирифтед, маҳсулотатона пул кардана ёд гирифтед ё ки ҳамон хизматрасонитона пул кардана ёд гирифтед, 1 доллар кор кардед, ҳавая 10 бор такрор кардана ёд гиред вақти камба, значит, 10 доллар мешавад. Бо ҳамина 10 икс, бо 10 бор вақти камба такрор кардана ёд гиред, значит, 1 доллартун 100 доллар мешавад. Ҳамина баъд ҳаракат кунед, ки бо 1000 бор такрор кардана ёд гиред, то есть ё ки системае созед, ки ҳамина ба ҷои шумо такрор кардан гирад бе шумо. Шумо гарантированно миллионер мешавед. Миллион бор такрор кунед, шуд, шумо миллионер. Ин гарантированный механизм, проверенный механизм. Ҳамин кора кардана ёд гирифтана мо дар кор. Барои ҳамин қадар ҳамон истеҳсолотое кунед, ки ҳамин сета чизе, ки ман гуфтам, ҳаст. Баъд ҳамон вақт ба вай пуле ки мигратсия мебиёд, мо ва инвеститсия табдил додан метавонем. Панҷта, шашта чиза якҷоя кардан дар кор. Ман чандта инвестора хостам, ки биёрам, чандта инвестора. Чорта проблема ай, ҳамин проблемаҳо қати аста аста кор карда нест кардан дар кор. Якум проблемае, ки мо вохӯрдам, чӣ? Ва мегӯд, ки мо мерем, мегӯд, бизнесмен намеёбем. Диққат, ман дар Қазоқистон вохӯрдам як бача, ки 2 сол дар ҳамин ҷи гаштасу натоистааст, ки ягон кас қати кор кунад. 2 сол. Худаш араб. Гуфт, ки ман 2 сол дар Тоҷикистон гаштам, натоистам ҳеч қати кор кардан. Чӣ ба гумага? Мегӯд, ва ё фикронаи бизнесмен невеоба, ва ё фикраш, ки фақат ту пул ман ба те, ман ягон кор кунам, шавад, мешавад, нашавад, омиёб акбар. Ин хел мышление надорад бизнесмен. Бизнесмен фикраш ҳамин аст, ки чӣ кор кунам, ки инвесторам пулаш нест нашад. Бизнесмен ҳамон аст, ки ҳаракат мекунад, ки пули дигар каса нагирад, ҳаракат мекунад, ки қабат вай ба ёрдам кунад, ки пули вай зиёд шаду. Имрӯз агар вай 1 миллион доллар инвеститсия кард, пага 10 миллион ин доллар шумо ба инвеститсия кунад, фардо 100 миллион кунад. Ҳамин инвесторам ранге, ки ҳамин дарахта калон мекунед, инвесторам выращивать надо, калон кардан дар кор. Ранге ками клиент ба хизмат кунед, имрӯз 10 доллар ба харид кард, як маҳ пас 50 доллар ба харид мекунад, бо 100 доллар ба харид мекунад. Ҳамон клиента калон карда меред ку, ранги дарахт. Ҳамин инвесторам ҳамон хелай.